салому дуруди бепоён дӯстони азиз, худованд нигоҳбони ҳар як кадами шумо боша. Аввалаш парвардигор ва шумо ҳастед ки чӣ қадар мардуми ниёзманда кӯмак мекунед. дӯстони меҳрубон, мо қарор дорем бо дар пеши Замзам маркет, яъне ки ширкати Замзам умрае ки чикор мекунем, ҳаҷи умра равон мекунем. ба ҳам хотир дӯстони меҳрубон метавонед ки ба дили пир рақамадори экран занг бизанед. Бародарон дар хизмати шумоанд, яъне ки Акай Ҳасанҷон. мо ку дафъа рафтем, ҷои муқаддаса нишон додем ба хотире ки завқманд шаванд мардум то бубинанд. Баъзеш сум дора. ҳамин дафъае ки ҳозир мо мебарем иншааллоҳ чанд сумай $2200 ба рсид таи 140 ё 145 мешава, ба тоҷикӣ 22 ё 24000 сомонӣ мешава. барои мардуме ки напарсед $2200. хотир граждании тоҷикистони граждании Россия, яъне паспорти рсид дорӣ ё тоҷикӣ дорӣ, аз тамоми ҷо яъне ки мегирем равон мекунем. ва одамое ки паспорти тоҷикӣ доранд аз худи чӣ роҳи карда мешаванд? Узбекистон, кадме ки агар рсид доранд ай Москва, агар кишед бояд ҷояшо мекунем аз Узбекистон. ба ҳамон хотир ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. 20 нафар мо алҳамдулилла уже гирифтем, 20 нафари дига монда, ё ки 25 нафар бояд мо 45 та мегирифтем, устан ҳамин 40 та 41 42 кас бас. 20 нафариге хулоса монда, ҷои холӣ ҳастай, занг бизанед, падароро роҳӣ мекунем, модароро. иншоаллоҳ ширкати Замзам умра дар хизмати шумо аст. ба ҳамон хотир дар ҷои Замзам умра дар метрои проспект мир кадмет ки агар биёед ҷа бо дору ҳиҷома ҳамаи чиз ҳастай. хулоса бо мақсад бисёр кораи ҳастанд ки оид ба дакунем, иншоаллоҳ бо шуморо фаҳмондагӣ мекунанд. ба ҳамон хотир занг бизанед, кадмет ки агар бовар надоред аз наздик биёед суҳбат кунед, яъне ҷои худшона ягон ҷои фанду фреб нест. иншааллоҳ ҳаракат мекунем. он рейс 28 нафар бурдем, овардем, бо ҳаракат мекунем. иншааллоҳ ин дафъа 40-45 нафар роҳӣ кунем то бубинед, боварӣ ҳосил кунед барои оянда. барои чӣ қиматай ширкати Замзам умра нисбати дигар 100,000 80,000 ман дига ширкатҳо кор надорам. ширкати мо ду вақт хӯрок дорад, саҳар бега, яъне ки абити мардум хурду хӯрок намекунанд, дар ибодатан, дар гармиян. хулоса ки саҳар ва бега хурду хӯрок дорад. шведский стол, корхонаҳо, яъне ки аму чӣ мегӯян, ҷои хоб, ҳаму меҳмонхонаҳо ё ҳотел мегӯем, гостиницаҳо дар Макка бошад, дар назди хунаи Худо иншааллоҳ дар қарби соат, ва дар Мадина бошад, дар назди масҷиди Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам. ба ҳамон хотир занг бизанед, дар автобус ягон ҷо намере, ҳамроҳту роҳбалад аст, ҳамаи ҷои тарихия нишонту метаҳад иншааллоҳ, ва нозикиҳои ҳаҷи умраро мефаҳмонад. касе ки ҳаҷи умра рафтанӣ хоҳиш мекунем китобчаҳо ҳастанд, кои биёвед, дуоҳо дора, баъзе дуоҳошо аз худ кунед. худо нигаҳдор, сафари сафед ба шумо. иншааллоҳ бо ҳаракат мекунем видеои оянда бифаҳмонем. 20 нафар дига дар мо дар кора тамом. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. дар ҳаққи бобоҷон 88 дуогӯ бошед.